ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Rule TJ. имрӯз 20 июни соли 2023 ва пешкаши шумо 11 мошини фурӯшӣ мегарданд. мошинои хуб ҳастанд дӯстони азиз, нархҳо ҳамагӣ аз 14 000 сомонӣ сар мешаванд ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. мошини таксӣ ки мехариш ва аллакай кори таксия шурӯъ мекунӣ дар шаҳри Душанбе бо нархи арзонаи таксӣ. инчунин электромобил ки бо як заряд 401 км мерава, Toyota Camry, Opel Vectra B, Opel Astra G, Nissan, Porter, Mercedes сечка, дта сечка да ҳамирӯза видеомон дӯстони азиз ва инчунин ВАЗ 21 ҳам ҳаст. мошин бо нархи ҳамагӣ 14 000 сомонӣ ва дигар мошинҳои фурӯшии хуб ва срочнӣ. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон мошини хуб аз даст натиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо мошини фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp биёед ки мо муроҷиат кунед. бисёр бад гап намезанем, рафте. Chevrolet Lacetti соли барории 2008, 1.6 литр мотор, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передач механика. дар сахо таксӣ фаъолият мекунад дӯстони азиз. 89 то моҳи октябр ҳуҷҷат дора. литсензия то 2026 сола дӯстони азиз, яъне мошин 100% кору фаъолият дорад. метавонед мошина харидорӣ кунеду дар таксӣ кор кунед. чӣ қадре ки медонед, кори таксӣ дар шаҳри Душанбе хуб аст дӯстони азиз. задагӣ пусидагӣ варид надора, салон тоза, маслан намехӯра, мошин ҳар рӯз корда, кори тайёр. илтимос харидории аниқ занг зананд дӯстони азиз. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. WhatsApp доранд. нархи мошин бошад 38 000 сомонӣ. марҳамат дӯстони азиз ва тамошобинони гиромӣ, боз хотиррасонтон мекунем ки баробари харидани ин мошин шумо ҳам соҳиби ҷойи корам мешавед, чӯба ки мошин дар ширкати сахо таксӣ фаъолият дорад. мошина харидорӣ мекунед, аллакай соҳиби ҷойи кор мешавед. мошини фурӯшӣ Lifan. дӯстони азиз, ин Toyota нест, ин мошини хитои Lifan мебошад. просто значоки Toyota-ро мондагианд. соли барориш 2018, мошини нав, мотораш 1.5, коробка передач механика, сӯзишвориш бензин. мошин дар учёти фирмаи судагия метавонӣ генерални доверенностати гардӣ. дӯстони азиз, мошин дар шаҳри Москва қарор аст. метро Котельники. мошин 100% ягон айб надорад ва соҳиби мошин срочно сум дар кора, барои ҳамин мефурӯшанд бо нархи ҳамагӣ 450 000 рубли русӣ, яъне 58 500 сомонӣ мешавад дӯстони гиромӣ. боз як чизро хотиррасон мекунем ки объеми мошин 1.5 аст ва дар 100 км ҳамагӣ 8 литр мехӯрад. марҳамат, чӣ саволе ки доред ба рақамҳои соҳиби мошин пурсон шавед. мошини электромобил Buick, яъне BYD Qin Plus, седан, коробка передач автомат, запас хода 401 км, яъне ба як заряд 401 км меравад. ёмкостиш 47 ва 15 киловатт мебошад. 136 қувваи асп. суръати максималниш 140 км мебошад дӯстони азиз. то 100 км ҳамагӣ дар 5 сония разгон мегирад. передний привод. соли барориш 2023. мошини навай тамошобинони азиз ва нархаш бошад 257 000 сомонӣ, 23 500 $. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. мошин дар шаҳри Душанбе қарор аст ва нархаш арзон намешавад. марҳамат, мошини нав мебошад. электромобил 401 км, ҳамагӣ бо як заряд меравад дӯстони азиз. марҳамат. Toyota Camry соли барории 2014, объеми мотор 2.5 мебошад, европейка, коробка передач автомат, датчик даждя, обогрев сидений, климат контроль, хулас ҳама чия дорад. бениҳоят мошини хуб мебошад. регулировка боковых зеркал, кнопкаи ABS, подогрев задний лобовой,
ҳамаш 100% дӯстони азиз. сӯзишвориш бензин мебошад ҳуҷҷатош то моҳи августи соли 2023. адрес 65 микрорайони шаҳри Душанбе. нархи мошин бошад 180 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, мошин савдо намешавад, нархи охирше. марҳамат. Opel Vectra B соли барориш 1996. мошин дар шаҳри Душанбе қарора 1.6 литр мотор, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передач механика. соҳибаш мегӯяд ки хадавои нав, мотор 100%, баллон 100%, краска нав, 10 газ 110 км, яъне 10 литр газда 110 км мошин мегарда ва нархаш бошад ҳамагӣ 33 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз. тамошобинони гиромӣ, мошине ки дар аввали навор гуфтем ки нархаш 14 000 сомонӣ мебошад, дар ҳақиқат дар ҳамин навормон ҳаст. охирон мошин мебошад, барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед. Opel Astra G соли барориш 2000, кузов хэтчбек, 1.6 литр мотор, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передач автомат. нархи мошин бошад 50 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. мошин дар шаҳри Душанбе қарорай. марҳамат тамошобинони гиромӣ. Nissan Zefira соли барориш 1997, коробка передач автомат, нархаш ҳамагӣ 23 000 сомонӣ мебошад. объеми мотораш 2. мошин дар шаҳри Душанбе қарор аст ва нархаш чиқдр гуфтем 23 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран. ватсап доранд. марҳамат дӯстони азиз, бо қурби рубл ҳамагӣ 177 000 рубл мешавад. Porter 2 соли барориш 2009. Porter дар ноҳияи Нуробод қарор аст ва нархаш бошад 90 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран. мошин ҳам фурӯш мебошад ва ҳам алиш мешавад ба Toyota Verso. вариант бошад пешниҳод кунед дӯстони гиромӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран 90 000 сомонӣ. Porter 2. ва тамошобинони азиз, ин наворе ки дар рӯи экран мебинед, навори мошина ва мо соҳиби мошин равон кардагиам. мо худ сёмка накардагем ва ҳамин навора мо ускорид карда дар навормон мондем. агар хоҳед ҳамин сёмкаи мошина бе ягон хел ускорена тамошо кунед, ба рақамҳои соҳиби мошин муроҷиат кунед. Mercedes Sechka соли барориш 1996. мошин дар ноҳияи Фархор қарор дорад. рангаш сиёҳ мебошад. 1.8 литр мотор, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передач механика. соҳиби мошин мегӯяд ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. срочно пул дар кор, нависен, занг занед, бо муомила дорад. срочни пул дар кор. мошин ягон проблема надорад, ҳуҷҷатош тамом шуд, мегӯяд соҳиби мошин. нархи мошин бошад 37 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, ин сечка дар ноҳияи Фархор қарор аст. ҳозир бошад як сечкаи дигар пешниҳод мекунем ки аллакай дар шаҳри Душанбе қарор аст. Mercedes Sechka соли барориш 1995, 2.5 литр мотор, сӯзишвориш дизел мебошад, коробка передач механика. соҳибаш мегӯяд ки састаини созай конкретни харидор бошӣ, занг зан, муомилаи нағз мекунем. нархи мошин бошад 47 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. мошин дар шаҳри Душанбе қарор аст. рангаш серебристияй. марҳамат. ВАЗ 2110 соли барориш 2002, сӯзишвориш бензин ва газ мебошад, коробка передач механика, объеми мотораш 1.6 литр. мотор инжектор 2002, 1 сол ҳуҷҷат, 4 моҳ тонировка, диско тангача, айприора, аучот сниматай, камтар арзонаш мекунам, бисёр не, мегӯяд
соҳиби мошин. худи мошин дар шаҳри Душанбе ҷойгирай ва нархаш бошад ҳамагӣ 14 000 сомонӣ. марҳамат дӯстони азиз. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ки мо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.